салом дӯстон, айни замон дар назди бозори Меҳригон қарор дорем. Аз ин тараф худи бозори Меҳригон, дар ин ҷо мактаб аст ва аз ин тараф роҳ ба сӯи тарабхонаи тоқӣ. хонаи фурӯши имрӯзамон дар ман ҳамин бинои истиқоматӣ ҷойгир аст. ҳам аз тарафи Меҳригон раҳ дорад ва ҳам аз тарафи сераҳай назди тарабхонаи тоқӣ. бисёр бад гап мезанем, рафтем. дӯстони азиз, двори маҳкам мебошад дар ин ҷо майдончаи варзишӣ ва худи бинои истиқоматӣ. аз 9 ошона иборат аст. хонаи фурӯшимон дар якум ошона ҷойгир аст. ман ҳамин трезвож мебошад. марҳамат дӯстони азиз, худи хонаи фурӯшӣ духонага мебошад бо масоҳати 60 метри квадратӣ дар якум ошонаи бинои навастройка. худи бино аз 9 ошона иборат аст. дӯстони азиз, паталокҳои хона 3 метрӣ мебошад. аҳамияте чӣ қадар паталокҳои хона баланд аст. хона нав ба дастамин мебошад. ҳоло ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. дӯстони азиз, хонаи нав аст ва бо ҳама чизу чораш фурӯхта мешавад. таъмири босифат, таъмири қимат ва ҳамаи мебелу техникашам қимату босифат мебошад. дӯстони азиз, навормона ҳатман то охира тамошо кунед. сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. марҳамат, шурӯъ мекунем. дар ин ҷо меҳмонхона, ҳоҷатхона ва ҳаммом, ошхона ва ҳуҷраи хоб аст. дӯстони азиз, якум ҳуҷраи истиқоматӣ меҳмонхона, хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир аст. ҳама чизҳои даркорӣ аз ҷумла мактабҳо, боғчаи кӯдакона, масҷид, бозори Меҳригон, мағозаҳо, маркази тиб ва дигар чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. ин ҳоҷатхона ва ҳаммом, ва ин бошад ошхона. дӯстони азиз, хона бо барқ ва оби доимӣ таъмин мебошад. ва ин дуюм ҳуҷраи истиқоматӣ, ҳуҷраи хоб аст. дӯстони азиз, дар бино отопления гузарондагӣ ва боз хотиррасон мекунем ки ҳоҷатхона ва ҳаммому ошхона тёпли пол доранд. дӯстони азиз, умедворем аҳамият додем ки чӣ қадар ҳам паталокҳои хона калон аст. хонаи калон барҳаво мебошад. дӯстони азиз, ҳама мебелу техникаи босифат, қимат мебошад. таъмирашам нав аст. ҳеҷ кас зиндагӣ кардагӣ нест. якум одаме ки дар ин хона зиндагӣ мекунад, ин харидор мешавад. дӯстони азиз, хонаи нав. нархи хона бошад $75,000. боз савдо мешавад. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷоӣ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед, ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад. марҳамат дӯстони азиз, ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои реклама ба рақами 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.